фақат ҷавоно аз ҳар гӯшаву канори мақсад Тоҷикистон, Москва, дига ҷо менависанд ки кор дар Туркиё. барои ҷавоно бародарои тоҷик бештар ба кадом корҳо машғулед? кор фаъолият мекунанд дар ҳамин Туркия ва кам бо тиҷорат машғул ҳастанд. ана дӯстони азиз, ин рақамҳое ки шумо мебинед ширкати Муҳиддина маърамат занг бизанед барои гузаштани граница. иншоалло ки соқи саломат шуморо бурда соқи саломат меорад. боқӣ сарбаланду хонобод бошед. ширкати Муҳиддин дар хизмати шумо. салому дуруди бепоён ба кулли ҳамватанон, ба кулли форзабонони рӯи дунё. ва имрӯз мо тасмим гирифтем ки аз суханҳои шумо, комментарияе ки шумо кардем, мо як мусоҳиба гузаронем бо ҳамроҳи дӯсто, бо ҳамроҳи ки бародароне ки дар ҳамин Турсия муқимиянд. гуфтем як мусоҳиба, як суҳбата ки озод дошта бошем. албатта чизе ки шумо дар комментария нависед, ман ҳамн саволҳоро бароям бародар метиҳам. ина салому алайкум дӯсти азизам. салому алайкум бародар. васте тинҷасти кора. саломат бошед. дӯсти азизи мо Нуриддини Умарзод ва албатта дар ютуб ҳам фаъол ҳастанд. Машварат ТВ, дар инстаграм ҳам, дар телеграм ҳам. ана дӯсти азизам, саволо ба худат меояд. тӯли чанд сол мешавад ки дар ҳамин Туркия, яъне Истанбул зиндагӣ мекунед? ман бародари азиз дар Турсия қариб 3 сол мешавад, 2 сол зиёд, қариб 3 сол мешавад ки фаъолият дорам ва дар ҳамин ҷо зиндагӣ карда истодам. кор ва фаъолият карда истодам. зинда бошед. ман аз саволи дуюми мо чунин аст ки ҳадафу мақсади шумо чӣ буд ки ба ин ҷо омадед? ман бародари азиз бисёртарги рости саёҳат карданро, сайру саёҳат карданро нағз мебинам хидмати кӯдакӣ. аввал ба мақсади тамошо кардан аз гӯем ки расму маданияти мардуми Туркия бохабар шидан, мардуми туркзабон бохабар шидан омадам. аммо бо амри тақдир дар ин ҷо мондам ба муддати чиқаре ки гуфтем 3 сол. айни ҳол дар ҳамин ҷо зиндагӣ карда истодам. дар баъзе ширкатҳо кор фаъолият мекунам, дар яке аз ширкатҳо кор фаъолият мекунам дар ҳамин Турсия ва кам бо тиҷорат машғул ҳастам. ана дӯсти азизам, бештар ба кадом корҳо машғулед? ман бо корҳои гӯем сохтмонӣ ҳам гӯем хато намекунем, чунки дар як ширкат кор мекунам, дару тирезаҳои алюминӣ дар рӯзи 3 сол мешавад ва боз чиқаре ки гуфтам каму беш бо тиҷоратам машғул ҳастам. худо хоҳад инро нав оғоз кардам. бисёртаргӣ дар як ҳафта 5 рӯз дар як ширкати чиқаре гуфтем дару тирезаҳои пластикӣ истеҳсол мекунад, дар ҳамонҷо фаъолият мекунам. зинда бошед. ташаккур. бо савол чунин аст ки ана дӯсти азизам, дар ин муддате ки шумо дар ин ҷо будед, то чӣ қадар корҳо ва нақшҳои худро анҷом додед? ростӣ то кадом ҷо нақшаҳои худро мо анҷом додем, ин вақте ки мо омадем 2019 охири сол омадем ба шаҳри Истанбул. ростӣ пас аз як моҳ, чиқаре ки шумо медонед, бемории коронавирус COVID-19 дар ҳама ҷо паҳн шуд. бале ва ба шиддат гӯем ки ҳама корхонаҳо, ҳама ҷо дар кӯчаҳо ҳатто гашту гузор қатъ шуд. мо дигар ростӣ як давоми 2 сол гӯем ки ягон кори хубам анҷом дода натонистем вобаста ба ин беморӣ, чунки маҳдудиятҳо зиёд буд ва наметавонистем ки корҳои худро яъне ба охир расонем. аммо шукронаи худо ки имрӯз бо розигии худо ин беморӣ ва ин мушкилӣ бартараф шуд. давоми гӯеми 1 сол камтар аст ки худо хоҳад корҳои худро дида истодаем. иншоалло умед дорем ки дар оянда хуб мешавад, корҳои хубро анҷом медиҳем ва нақшаҳое ки дар пеш дорем аз худо бовар умед дорем ки худо хоҳад нақшаҳои худро ба хубӣ ба анҷом мерасонем. зинда бошед, зинда бошед. як савол
این سوالی من نیست. سوالی که ما دو برنامه پخشیدیم، یکی بازار است بنوار گرفته پخشیدیم در یوتیوب کانالو، انا یک تای دیگه مقصد گشت و گذاره. فقط جوانا هر گوشه و کنار مقصد تاجیکستان، مسکو دیگه و دیگه جا می نیستن که کار در ترکیه، کار در همین مقصد استانبول چخیله، کار با فعالیت مقصد اویلیکش چخیله، کارش چخیله، با چی بگم مقصد کدام شرایط هسته که ما بیایم همجا کار کنیم. تو در همین باره چی گفتنی برای هم جوانا؟ چقدر که شما سوال کردین در باره کار در ترکیه، یعنی در همین شهر استانبول، من فکر میکنم که نه فقط در این شهر، در همه شهرها ترکیه معاش مزد مهنت قریب که یک است. برای همین من برای جوانان چی گفتنی هستم که وقتی که در فدراسیون روسیه کار میکنند یا اینکه در تاجیکستان کار و فعالیت میکنند، باید اونها اول سری سوما نشوند، یعنی شتاب کردن لازم نیست. باید ببینند که چقدر مبلغ در اونجا به دست میارند، چون در ترکیه چقدر که میدونن معاش خیلی کم است، نظر به روسیه دیده کم است، چون در اینجا مبلغ معاش ما با مبلغ ترکی میدین، یعنی لیره وقتی که با دلار اون رو مبادله میکنی برای ما خیلی دشوار است، یعنی که خیلی کم میشود بارکالله. برای همین برادرای عزیز بسیار ترگی در همین کارهای ساختمان میخواهند که بیایند در کارهای ساختمان. در اینجا اول باید اونها زبان دونن، چون در روسیه کار میکنن البته از زبانی روس ها با خبر هستند، یعنی زبانی روسی رو حرف میزنن. بسیاری 80% 90% مردم تاجیک، مردم خودمون در اینجا وقتی که آنها میآیند برای ما یک سال با کمی یک سال وقت است که زبان رو بیاموزند و بعد میتوانند که کارهای خوب رو در اینجا بیاورند و یعنی معاش خوبتر گیرند. برای همین من برای کار در ساختمان ها، کارهایی که یعنی کارهای چه گویم روسا چرنی رابطه میگن، کارهای سیاه، من فکر میکنم که اونقدر خوب نیست اومدنی همین جوانای ما به همینجا. اونایی که کسب دارند، یگون مهارت دارند، یگون چیز از دست اونها میآید، مرحمت، من برای او یگون چی گفتنی نیستم. مرحمت میتونن در هر انسان وقتی که کسب دارد در هر گوشه و کنار دنیا برای او آسان است. لیکن آدمی که زبان نمیداند و کسب ندارد، من فکر میکنم که اینجا آمدن نمیستد، خوب اونقدر خوب نیست. فهم. زنده باشه، تشکر. زنده باشه برادر عزیز. انا درباره بیزنس، یعنی که تجارت و مال‌های ترکی چند صفت دارند و چند نرخ دارند، کمی معلومات میدادیم برای ما، برای تماشابینی. درباره تجارت و مال‌های ترکی چقدر که شما پرسان شده که این هم از زبانی این سوال، یعنی از زبانی همون شخصانی است که در کامنتاری شما می‌نویسند می‌پرسند. برادر عزیز، درباره مال‌های ترکی ما میگوییم که در همون وقت در 3 سطح هست، یعنی که در 3 نمود، در 3 صفت در اینجا مال به دست میاری. یکم همون مالایی هستن که اوریجینال میگیم، چقدر که سوپر اوریجینال میگیم، یعنی مالی با صفت، برندهای خوب. آنها رو برادر عزیز بسیار نرخ گران دارند، چون که به نرخ خود یعنی که میارزند. و در مال‌های میانه هست که مثلا بسیار تنگی مردم تاجیکستان این مال‌ها رو خریداری میکنن و به دولت خودمون انتقال میدهند. این مال‌ها رو ما مال‌های پسیفت گفتن نمیتوانیم. مال‌های خوب هستن، یعنی میانه هستن، یعنی با نرخ و نوا چخیلی که انتقال میدن به دوشنبه، تاجیکستان و روسیه، دیگر جاها، شاید که مشتریان برای مشتریان دسترس باشه. و بسیار ترگی برادرها از اینجا مالها با داناکی، یعنی برادرها هستن که با ما زنگ میزنن
Оптумне ва дона-дона? оптумне ва дона-дона аз мо мехоҳанд харидорӣ кунанд. Ман барои ҳамин бародаро гуфтанӣ ҳастам, муроҷиат карданӣ ҳастам ки бародари азиз, шумо метавонед ки агар вақте шумо шароити хуб доред, шароитон хуб аст, дастатон мерасад, метавонед ки аз ҷа молҳои донаакӣ сифати хуб дар сифати аъло дастрас кунед, аз мо дархост кунед. Чунки аз ин ҷо донаакӣ нарх гарон мешавад. Чӣ хеле ки инҷо, чӣ хеле ки мо медонем ҷои истеҳсол аст, дар ин ҷо фақат оптум, яъне як луқт агар харидорӣ кунӣ хело гӯем ки арзон ба даст меорӣ. Вақте ки дона бошад камтар гарон мешавад, вале ба ҳар ҳол ба нархи худ мувофиқ аст. Яъне ман гуфта нестам ки шумо зарар мекунед. худо хоҳад ягон зарар нест дар ин ҷо. Аз Русия дида ба ҳар ҳол арзонтар ба даст меоред. лекин фақат бародаро бояд молшинос, яъне сифатшинос бояд боша. Бародари мо намефаҳманд, мо як чира аз мо нарха мепурсанд, мо мегем инемихел мақсад 4000, 5000 ёки 3000, мегӯянд дар Русия ҳам ҳамин хел аст, ёки дар дигар ҷо ҳам ҳамин хел аст. Не, дар он ҷо ман медонам ки аз ин арзон аст, лекин ба сифат аз замин то осмон фарқият дорад. ҳамин чиза ман аз бародарои химо хоҳиш мекунам ки илтимос сифатшинос шаванд, молшинос шаванд, беҳтар мешавад. Ташаккур бародари азиз. Ва дар охир баҳри ҷавоно чӣ тавсия медиҳед, чӣ савед медиҳед? Ҷавоно чӣ бояд кунанд? хоб барои ҷавоно, бародарои тоҷик, ман шахсан гуфтанӣ ҳастам ки бародарои мо бисёр таргӣб дар ҳамин корҳои оддӣ кӯшишҳои зиёд мекунанд. Масалан, маблағҳои зиёд сарф мекунанд, вале меоянд баъзан вақт мешавад ки 100 000, яъне агар Россияро ба назар гирем, 100 000 рубл сарф мекунанд, мераванд дар давоми як сол ҳамин маблағи сарфкардаи худро ба даст оварда наметавонанд, ки хеле як хато аст. ҳамаи ҷавонон не, албатта бисёри ҷавонон ҳам хел ҳастанд. ва дар корҳои гем ки корҳои оддӣ, корҳое ки бисёр осон аст, завқ доранд. мақсад бисёриҳо худшонро намехоҳанд ки ғам батанд, мисол меоянд корҳое яъне ки сиёҳ мекунанд, ба монанди кӯчарубию ё ин ки мусоркашию, ба ҳамин монанд корҳо бисёр мекунанд. ман хеле мутаассифам ва барои ҷавонон гуфтанӣ ҳастам ки бояд мо ҳамаи мо донем ки ҳар як инсон, ҳар як шахс дар дил орзу дорад, ё ин ки як касбро мехоҳад интихоб кунад. аз кӯдакӣ ҳар як инсон дар дили худ як орзу дорад. бояд мо дунболи ҳамон орзуи худ бояд ҳатман равем. вақте ки мо дунболи орзу, умедҳои худ меравем, кӯшиш мекунем, ҳатман ба қуллаҳои баланд мерасем, то оне ки як коре ки дар хаёл мо нест, он кор дар кӯшиши худро мисол сарф мекунем. барои ин бародари азиз, чӣ гунае ки ҳамин як дарахтам, ҳар як дарахт ба худ як меваи хосе дорад ва ҳамон дарахт албатта ки дар ҳамаи ҷо ӯ мевара барои ту дода наметавонад. албатта дар ҷои ба ту ҳамон меваро метиҳад ки ҳамон боду ҳаво, ҳамон муҳит барои ҳамон дарахт яъне ки мувофиқат мекунад. яъне ман ба ин сухан чӣ гуфтанӣ ҳастам, инсонам ҳамин хел аст. дар дили худ орзу дорӣ, масалан ту актёр шавӣ, ё ин ки инженер шавӣ, ё ин ки як касби дӯстдоштаи худро дорӣ, ҳеҷ вақт ту наметавонӣ ки дар доираи, дар гӯем ки нишасти дигар гуна шахсоне ки ба ин корҳои ту тамоман мувофиқ нестанд, дар он ҷо ту наметавонӣ ки муваффақ шавӣ. барои ҳамин бародарои мо метавонанд ки аз ҳамин корҳои гӯем ки сиёҳ, корҳои кӯчарубӣ, корҳои мусоркашӣ худро боз доранд ва бисёртаргӣ ба тиҷорат машғул шаванд, бисёртаргӣ ба хондан машғул шаванд. чунки
ин хел агар мо рафтан гирем ояндае ки аз қафои мо омада истодааст онҳо барои мо аз мо ҳеҷ чиз наметавонанд ҳеҷ чизи мӯътадил ҳеҷ чизи хуб омӯхта наметавонанд ва ё ҳам фикр мекунанд ки ҳамин зиндагӣ ҳамин аст россияравӣ аст муҳоҷират аст то ҳамин андоза ва ё аз мо ибрат мегиранд агар мо бо корҳои хуб бо корҳои нек агар бисёртарки талош кунем ба хондану ба омӯхтани илму маърифат худо хоҳад ҷавоное ки аз қафои мо меоянд онҳо ҳам аллакай аз мо меомӯзанд оҳиста оҳиста ҳамин муҳоҷирату ҳамин душвориёи мо ҳарчи зудтар бартараф мешавад ва барои ҳама муваффақият мегӯям бародарони тоҷик дӯстони азиз ман барои ҳамаи шумо дар корҳоятон муваффақиятҳо ҳамовақт орзу дорам худо хоҳад фикр мекунам ки ҷавонои мо фаъол ҳастанд рӯзту рӯз фаҳмишашон зиёд шуда истодааст ба ҳамин хотир чӣ қадаре ки метавонед ин муҳоҷират он қадар коре нест дар ҳар гӯшаву канор фарқ надорад дар тоҷикистон ҳам бошед дар русия ҳам дар ҳамаи ҷо бошед бояд мо як чизе аз худ тавлид кунем ки дар оянда барои мо яъне ки фоидаовар бошад барои мо барои бародарони мо барои насле ки аз қафои мо меояд чун ба ҳамаи кор агар мо кӯшишу ғайрат кунем худо хоҳад фикр мекунам ки пушаймон намешавем ин бо беҳтару хубтар мешавад зинда бошед сарбаланд бошед ташаккур барои суханҳои некатон барои ниятҳои некатон барои ба қавли худон совети додагитон саломат бошед ташаккур дӯстони азиз боқӣ сарбаланду хонобод бошед дар ки ҷое бошед бошед худованд ёрид